Салом, домлои ширинсухан. Аввалан бисёр бахшиш, ду савол маро бисёр диққат медиҳад. Шояд васвоси шайтон бошад ё ҷавобе дошта бошад, гӯед. Якум, Худо чӣ миқдор аст? Андозааш, дарозиаш, паҳнияш. Дуюм саволе ки кардааст бародар: Худо ҷои махсус дорад, яъне хонаи асосияш дар куҷо аст? Яъне бародар саволе кардан, ки ҳамин андозаи Худо чанд қадар аст, Худо чӣ миқдор аст, паҳнияш, дарозияш, калонияш. Ва дуюм саволе ки кардан: оё Худованд хонаи махсус дорад ё на? Яъне ин ду савол, мегӯяд, маро хеле диққат медод ва ҳатто шояд ки васвас. Як рӯзе, мегӯяд, як зани бритониёӣ, бигем, зане ки аз Англия ҳаст, бо ҳамроҳии шавҳараш, мегӯяд, ба шаҳри Яман омад. Ба шаҳри Яман омад. Дар ҳамин шаҳри Яман бо як домлои хеле олими калоне рӯпарӯ шуд ва аз ҳамин олим ҳамин суолро кард. Ҳамин зан, ҳамин зане ки ҳамроҳи шавҳари худ омад, ҳамин суолро кард, ки эй олим, эй донишманд, ман аз ту як савол мекунам. Агар бар саволи ман ҷавоб бигӯӣ, ҳар оина ман бар дини шумо имон меорам. Гуфт: ҳар саволе ки дорӣ, марҳамат. Мегӯяд, ин зане ки аз Британия омада буд гуфт: ҳамин Худованда тӯлу андозааш чӣ миқдор аст? Ин Худое ки шумо дар ҳар ҳолати мушкилотӣ даст мебардорен, аз ӯ зот талаб мекунед, чӣ миқдор аст? Ин олим гуфт: ин марде ки дар паҳлӯи ту ҳаст, кӣ аст? Гуфт: ин шавҳари ман аст. Гуфт: шавҳарта дӯст медорӣ? Гуфт: бале, шавҳарма дӯст медорам. Гуфт: бар ман хабар биде, ки чӣ миқдор дӯсташ медорӣ, андозаша бугӯ, чанд километр ту ҳамин шавҳарта дӯст медорӣ, километрша бар ман муайян кун, чанд сантиметр, чанд километр ҳамин шавҳарта дӯст медорӣ. Ин зан, мега, дар ҳайрат монд. Гуфт: ин аз қиёс берун аст, гуфт, аз ақл берун аст. Муҳаббата бар муҳаббати шавҳарма чен карда намешавад. Меган, ин олим гуфт: модоме ки муҳаббат махлуқи Худо ҳаст худаш, вақте муҳаббата ту, гуфт, ба ақли худо чен карда наметавонӣ, ин зоте ки худ мегӯяд: лайса камислиҳи шайъун ва ҳува самиун басир, он зот худаш мегӯяд, ки мисли ман нест, мисли ман на дар замин, на дар осмон нест, оно чӣ гуна ман барои ту муайян кунам, ки чӣ андоза дорад? Ту вақте як муҳаббати шавҳарта бар ман чен карда гуфта наметавонӣ. Ин зан вақте мега ин суханро шунид, дар тааҷҷуб монд, баланд гуфт: ла илаҳа иллаллоҳ, Муҳаммадун расулуллоҳ, Худо яккаву ягона аст, Муҳаммад барҳақ аст. Дар асл, яъне як мисоле овардан, ки ҳамон зан як таконе дод ва он зана чикор кард? Ақли ӯро бедор кард, ки охи ин Худое ҳаст, ки ин ҳад надорад, андоза надорад. Балки чӣ? Ин дуюм саволе ки ин бародар кардааст: Худоро маконаш дар куҷо ҳаст? Ақидаи аҳли суннат ин аст, ки Худо макон надорад. Балки ина ман бар чор мисраи шеърӣ бар ту мегӯм, ки бобо Афзали Кошонӣ мегӯяд: эй соҳиби ин масъалаи роҳнамо, эй соҳиби ин масъалаи роҳнамо, медон ба яқин, медон ба яқин, ки ломакон аст Худо. Хоҳӣ ки туро кашф шавад ин маъно. Аввал чӣ гуфт ҳазрат? Гуфт: Худо ломакон аст, яъне макон надорад. Агар бихоҳӣ ин ки ту барои ту исбот кунам, ки Худо ломакон аст, хоҳӣ ки туро кашф шавад ин маъно, ҷон дар баданат бубин, куҷо дорад ҷо. Дар ҳамин бадани худ ҷона нигоҳ кун, ки дар куҷоаст ҷон. Ту ҷона маконша намедонӣ. از این خاطر مادام جان که مکان ندارد، خدای تو هم مکان ندارد. در همه جا خدای تو موجود است. در بعض حدیث ها می آید که رسول الله را گفتند خدا در کجاست؟ رسول الله حواله کردند در دل بنده مؤمن است. در دل همه ما و شما مکان خدا هست. از این خاطر رسول الله چی گفتند؟ من هدم قلب المؤمن فقد هدم بیت الله. کسی که اگر دل یک بنده مؤمن آزار میدهد، همچنان است که خانه خدا را ویران کردگی است. از این خاطر خانه خدا در کجاست؟ در خانه، در دل همه ما و شما است. السلام علیکم داملای عزیز، میبخشید، یک جمعه در باره همسایه با همسایه چه حق دارد، همسایه بالای همسایه چه فضیلت دارد، ببخشید داملا خبر میداده. همسایه بالای همسایه، حدیث پیغمبر خدا که ما زال جبرائیل یوصینی بالجار حتی ظننت انه سیورثه. این حدیث پیغمبر خدا هست که هرگاهی که جبرائیل نزد من می آمد، بر من چنان در حق همسایه گپ میزد که صحبت میکرد که گمان میبردم این که وقتی که اگر همسایه از دنیا بگذرد، همسایه هم حق بر است. یعنی اینقدر تاکید زیادی هست که حتی همسایه هم میراث بر است گفته در گمان من میگذرد. از چی؟ از تاکید بسیار جبرائیل که با همسایه رفتاری نیکو کن. البته امروز شاید که همسایه داریا در بسیاری جا رعایه نشود، لکن حدیث دوام پیغمبر خدا را من بر شما نویساندم. چی میگوید؟ میگوید حضرت ابو هریره گفته است، رسول اکرم میگوید لا یؤمن، لا یؤمن، لا یؤمن. پیغمبر میگه سه بار گفتن ایمان ندارد، ایمان ندارد، ایمان ندارد. ابو هریره میگه گفتم رسول اکرم کی هست که ایمان ندارد؟ رسول الله چی گفتن؟ الذی لا یأمن جاره بوائقه. کسی که اگر همسایه او از او ایمین نباشد، ایمان ندارد او کس. یعنی اگر همسایه‌ای که در پهلوی ما زندگی میکند، ما اگر با راحت نباشیم، یعنی دایم در تشویش باشیم، دایم در غم باشیم، بیرون از خاندان شویم، در خطر باشیم که شاید در خانه من یگان زیان یا ضرر میارد، اگر همچنان همسایه داشته باشیم، همان همسایه ایمانی بر خدا ندارد. همسایه باید در نبودن همسایه مثل خانه‌دار چیکار کند؟ خانه همسایه را پاسبانی کند. در حق همسایه هر جایی که نشست سخن نیک بگوید. امروز از همسایه داری ما و شما باور که شرم انسان می آید. وقتی می آید یک کس خبر می دهد که برای دختر من افسقال آمد، لکن همسایه از راه گرداندش، گفتش کجا می رای؟ از دختری او را گرفتند، دختری مرا بگیر. بین آیا همین همسایه داری هست؟ برای یک پارچه زمین با یکدیگر سالها قهری میستیم. همه این در نتیجه چی هست؟ در نتیجه همسایه داریایی که ما و شما از خدا و از قرآن و از حدیث که دور هستیم، از این خاطر نمیدانیم حق همسایه چگونه است. ابوذر میگوید رسول اکرم چی گفتند؟ اذا طبخت مرقة فاکثر ماءها و تعاهد جیرانک. میگه ابوذر به سوی من میگه پیغمبر گفت ای ابوذر، وقتی که در خاندان در دیگ شوربا را پرتافتی، فراموش نکن آبش را زیاد کن و از حال همسایه هم با خبر باش. آب شوربا را زیادتر کن تا که از همان شوربایی که خود استفاده میکنی همسایه را هم فراموش نکن. این نصیحت پیغمبر ما و شما هست. السلام علیکم داملای عزیز، میگویند که در آب پیشاب کردن اوبال است، ولیکن در شهر نجاست های خود را به آب پیش میکنند. این چی میشود؟ به ما میفهموندید. البته این ضرورت است. امروز این سکسی هایی که مردم ما و شما زندگی میکند، البته این از سبب بی‌شرایطی هست و الا تمام همون مردمی که در همون سکسی ها زندگی میکنن، هیچ کدام همون باور که زندگی داخل همون را اختیار کردگی نیستند. اونها را میخواهند که در همین زمین جای داشته باشند، زندگی کنند، لکن دستی نارسا، شرایط ناخوب اونها را مجبور کرده است که در همون خانه ها زندگی کنند. از این خاطر اون Пешоб аст, чизе набошад, вақте ки дар обам ки меравад, имрӯз зарурат ира албатта ҷоиз гардондагӣ ҳаст, яъне боке надорад. Ассалому алайкум, ҳазрат ҳоҷи Мирзо Мурод. Аз шумо хоҳиш менамоям, ки ин дархости маро иҷро намоед. Ман дар яке аз намозҳои ҷумъа аз забони шумо як ғазали Мавлави Ҷунунӣро шунида будам ва танҳо ду мисраи аввали он дар хотирам ҳаст, ки чунин аст: ту тамаъ дорӣ, ки бо чандин гуноҳ дохили ҷаннат шавӣ, эй рӯзсиёҳ. Ин ғазал бар ман хеле писанд омад ва боз мехоҳам ин ғазалро барои мо қироат ва таҳлил карда диҳед. Бо эҳтиром, мухлиси шумо. Ин аз Мавлави Ҷунун нест, ин аз Мавлави Румӣ ҳаст. Мегӯяд: ҷадди ту Одам биҳишташ ҷой буд. Яъне ҳавола ба сӯи бобои мо ва шумо, падари мо ва шумо, ҳазрати Одама мегӯяд: ҷадди ту Одам биҳишташ ҷой буд, қудсиён кардан баҳри ӯ суҷуд. Вақте ки бобои тура, мегӯяд Мавлави Румӣ, дохили ҷаннат кардан, тамоми фариштаҳо чикор карданд? То тамоми фариштаҳо саҷдаи ин ҳазрати Одама мекарданд, дар пеши пои ин саҷда мекарданд. Як гуноҳ нокарда гуфтандаш тамом, музниби музниб, бирав берун хиром. Вақте ин бобои мо ва шумо, ин падари мо ва шумо, ҳазрати Одам, вақте ки як гандумеро, ки Худо гуфт бар ӯ наздик нашав, наздик шуд, истифода кард, яъне як гандума вақте ки хӯрд, фариштаҳо чӣ гуфтанд? Гуфтанд: эй Одам, гуфтанд, эй фарзанди Одам, ҷаннат ҷои хатокор нест, ҷаннат ҷои гунаҳгор нест, музниби музниб, бирав берун хиром. Ту модоме ки гунаҳгор шудӣ, ин дохил ҷои савобкорҳо ҳаст, берун шав аз ҷаннат. Ва Худо ӯро ба сабаби ин як гуноҳ чикор кард? Аз ҷаннат берунаш кард. Дар охир ҳазрати Мавлави Румӣ бар ҳамон инсонҳое, ки гунаҳгор ҳастанд, як умр бенамозу бетавфиқ ҳастанд, локин чӣ мегӯянд? Мегӯянд: ҳамин дили инсон мусалмон бошад, моро дилмон тоза аст. Барои ҳамин дилтозаҳо чӣ мегӯяд? Ту тамаъ дорӣ, ки бо чандин гуноҳ дохили ҷаннат шавӣ, эй рӯсиё. Ту ҳазорҳо гуноҳ мекунӣ имрӯз, ҳазорҳо ғалат мекунӣ, ҳазорҳо хаторо албатта ту содир мекунӣ, боз ба зами ин мехоҳӣ, ки ҷои одамое, ки савобкор ҳастанд, ҷои одамое, ки дар дунё заҳмат кашидан, меҳнат кардан, ҷои онҳоро ту соҳиб шавӣ. На, соҳиб намешавӣ. Ҷаннат ҷои хатокор нест. Барои ҷанната дохил шудан меҳнати дунёӣ лозим аст. Аддунё мазраъу лохира, пайғамбар гуфт, ин дунёе, ки шумо зиндагӣ дорен, ин ба манзалаи замине ҳаст, ки дар инҷа тухм партоем, тухми некӣ партоем, то ки ҳосил шад, дар ҷаннат бардорем. Кори савоб мондагӣ. Боз имрӯз хоҳар апай мо шуморо бин маломат мекунанд, ки ту сатр дорӣ ё ту намози ҷумъа мерай. Як зани 50-солаи бетавфиқи дигар аз замин 10-ум микрорайон аст, мегӯяд: вақте зан агар намоз ки ё масҷид ки рафт, дунё вайрон мешавад. Ӯ намедонад, ки худ вайрон аст, намедонад, ки худ бечора дӯзахӣ ҳаст. Аз омадани зан бар масҷид, масҷид чӣ мешавад? Нуронӣ мешавад, обод мешавад. Садҳо сол шуд, ин занҳои мо шумо бечора нашуниданд, сухани Худоро нашуниданд. Аз ин хотир мардҳо имрӯз ҳеҷ қадре надоранд. Модарҳои мо шумо омада нишинанд, суҳбатҳоро гӯш кунанд: шавҳар чӣ қадр дорад, хусур чӣ қадр дорад, хуштоман чӣ қадр дорад, зиндагӣ бояд чӣ гуна бошад, оиладорӣ чӣ гуна бошад, тарбияи фарзанд чӣ гуна бошад. Инҳоро меомӯзанд. Оё ҳамин ғалат аст? Оё аз ҳисоби омадани зан чӣ ҷои ҷиноят аст? Ҳазорҳо номаъқул кардааст ҳамон олим шам, ҳамон олиме, ки агар ҳамун ибораи мухтасара мегард, майлаш, майлаш. Локин имрӯз ҷамъията назар кун, имрӯз шароита назар кунед. Хоҳари мо шумо ҳамаи ҷо меравад, модари мо шумо ҳамаи ҷо меравад, тамоми ҷое, ки ноҷоиз аст, меравад. Масҷид чӣ ҷои ноҷоизӣ дорад? Салому алайкум, ҳоҷӣ бобо. Агар зан дасти худро лак молад, оё ҷоиз аст? Ҳатто дар дасти як ҷавонбачае дидум, ки нохунашро дароз кардааст ва ӯро лак кардааст. این چی معنا دارد؟ خواهش میکنم از شما. اگر در دست زنی که لک میمالند، همین لک های سرخی که هست، در مسئله از درالمختار میگوید که از جنابت پاک نمیشود. زنی که اگر در دستش لک میمالد، لک همین خیلی قابلیتی دارد که آب بر خودش ره نمیتد. مادامی که آب که به خودش ره نداد، کل بدنش شستن در غسل جنابت فرض است. وقتی که اگر ناخنهایی که لک دارد، وقتی اونها که اگر آب نرسید، اون زن از غسل جنابت پاک نمی شود. از این خاطر در کدام دستی خواهر و اپا و زنی از شما اگر باشد، این البته شما رخصت ندین اونها را تازه کنند. و آن جوانی که البته امروز ناخون خودش دراز میکند یا لک میکند، این شرمندگی است. نخواد جوان، مرد هستی، مرد، نام تو مرد است، تو را خداوند مرد خواندگی هست در قرآن و تو در دنیا هم دعوای مردی داری. نخواه ناخونی دراز یا لک در دست دمالی. امروز جوانای ما و شما شرم ناکرده در گردنها زیره میبندند. امروز شرم ناکرده چله ها در دست میبندند. حالا که این چی است؟ یا زینت زن هستن، آخه برای مرد نیست اینا. رسول اکرم برای همین جوانهایی که زیره دارند، لک میکنند، ناخون میکنند، چله میبندند، رسول اکرم حدیث مبارکش است که مسلم روایتش میکند: رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم خاتما من ذهب في يد رجل فنزعه فطرحه رسول الله صلى الله عليه وسلم. رسول اکرم میگه روز با یک جوان سلام کرد، به ناگاه دستش در چله همون جوان زد. در حال میگه چهره پیغمبر خدا متغیر شد، تغییر یافت و از دست همون جوان میگه چله را کشیدن، فنزعه فطرحه، پرتافتنش. وقتی که رسول اکرم از پیش آن جوان رفت، جوانهایی که در اطراف این جوان جمع شده بودند گفتند خذ انتفع. رسول اکرم رفت گفت گیر از زمین بردارش، در جان خودت استفادهش کن. این جوان چی گفت؟ والله لا آخذوه ما طرح رسول الله صلی الله علیه و سلم. قسم بر آن ذاتی که جان من در دست اوست. این جوان گفت آن چیزی را که پیغمبر خدا از دست من دور کرده است، من او را دیگر باره نمیگیرم. ما نمیگیم که او را پرتاش، بلکه برده در خانه بگذارش. در یک روز وزنینی وقتی برای تو سوم لازم می شود، سومش کن، در جان تو، در فرزند، در خاندانت استفادهش کن، لکن برای دست تو حرام است. رسول اکرم گفت آیا شما میخواهید که پارچه علاوی دوزخ در دست خود بگردانید؟ اشاره به سوی چله طلا کرد. این برای زن زیره چله برای زن که اینم برای چی است؟ برای شوهرهاشون است، اجازت است، برای مردها جایز نیست. السلام علیکم حاجی الله میرزا، رحمت و درود خداوند در حق شما که ما بسیار مسئله آگاه میشویم. سوال من این است، در اصول دین میخوانم که تولا و تبرع چی معنا دارند؟ اصول دین هست، اصول دین برادر 8 قسم است. ما و شما میگوییم اگرچه اصول دین از ما نیست، از ما و شما اصول دین ما و شما چی است؟ بنی الاسلام علی 5. پیغمبر خدا میگوید اسلام ما و شما 5 پایه دارد. چی است؟ شهادت ان لا اله الا الله و اقام الصلاة و آت الزکات و صوم رمضان و الحج من استطاع. 5 چیزی هست در اسلام ما و شما، همین از اصول دین ما و شما. این چی است اصول دین؟ یکم کلمه شهادت گفتن است، دویم 5 وقت نماز خواندن است، سیم زکات مال دادن است، چهارم روزه ماه رمضان داشتن است، پنجم حج در گردن شخصی که قوت حج داشته باشد. همین 5 چیز از ما و شما اگر ایجاد شود، برپا شود، این معنای او را دارد که ما و شما مسلمان کامل هستیم. یکی از این نباشد در مسلمانی ما و شما نقص است، خلل است. لکن برادر گفته است در اصول دین خواندم تولا و تبرا مقام 7.5 باشد تولا، مقام 8.5 باشد تبرا. یعنی عقیده خوب است، با دشمنای خدا دشمن بودن، با دوستان خدا دوست بودن. این عقیده باید در تمام مردم مسلمان ما و شما باشد. دشمن خدا را ما و شما دشمن بداریم. چگونه ای که امروز ما را مردم غرب بد میبیند، چگونه ای که امروز مردم مسلمان زیر پای این بدبخت ها مانده است که ما و شما را دشمن ما و شماست، ما و شما باید دشمن اونها باشیم. آخه ما هم اونها را باید بد بینیم. چگونه ای که ما را بد میبینند؟ چرا من دشمن خود دوست بدارم؟ چرا شخصی که خانه مرا زیر بمب قرار میدهد، چرا شخصی که با تمام تکنیک خانه مرا رشد میکند، کودک مرا نابود میکند، من او را دوست بدارم؟ نه، دوستش نمیدارم. به خدا قسم تا قیامت ما دشمن او هستیم و دائم حتی در نمازان دعا میکنم خداوند ریشه امریکا را کنده کنه که امروز دشمن تمام مسلمان ما و شما شده است. دنیا را ناآرام کردگی است. تا اگر در دل ما و شما عقیده نباشد که ما دشمن خدا را دشمن نداریم، حلاوت ایمان ما و شما برده نمیتونیم، شیرینی ایمان ما و شما حس کرده نمیتونیم. شما دعای قنوت میخوانید، اللهم انا نستعینک و نستغفرک و نؤمن بک و نتوکل علیک و نثنی علیک الخیر نشکرک ولا نکفرک. اینجا چی میگن؟ و نخلع و نترک ما یفجرک. تو وعده دادستی و نخلع و نترک ما یفجرک. پروردگار من دشمن تو را ریشه کن میکنم و نخلع و نترک، دشمن تو را ترک میکنم، ما یفجرک، شخصی که دشمن تو باشه. تو در دعای قنوت وعده میتی. از این خاطر تو هم باید دشمن چی باشی؟ دشمن همون یهود و دشمن آن کسی که دشمن مسلمان است، ما هم دشمن او هستیم. هیچگاه من دوستی البته شخصی نیستم که دشمن قرآن باشد و دشمن اسلام باشد. امروز شما چشمهاتان را کشاده کنین، اخبارها به طریق عیان شما را نشان دادیستند. دیروز اگر اخبارات همان تونی بلیر را اگر گوش کرده باشین، سروزیر انگلیا را من گوش کردم به گوشی خودم، چی گفت؟ در نزد سعودیه گفت ما خطا کردیم، نفهمیدیم، فکر کردیم که در عراق یراق خیمیوی بوده است، لکن غلط شده است، نفهمیدیم. تو نفهمیدی اینقدر مرد مسلمانی که در اونجا به هلاکت رسید، اینقدر خانه هایی که نابود شد، اینا چی میشوند؟ به نام خدای بخشنده مهربان و حبیب او محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم، درود و به پایان بر شما ای واعظ راه اسلام و حاجی محترم. ما یک گروه جوانان به شما خواهش می نمایم که به این سوال ما روشنی اندازید. در ما عادت شده است که بعد از مرگ شخص 7 و 40 را می دهند. این خیل خراجات بسیار ممکن است یا نه؟ ما قوم را می دانیم که از برای پنجشنبگی شیده نماز جماعه خفتن و پیشین را ترک می کنند و مسجد به ملا می ماند. التماس، یعنی معرکه هایی که 7 داریم، 40 داریم، سر سال داریم، اینا در اسلام همچنان نام گذاشتگی نیست. در اسلام ما و شما من یک فتوای دارم به نام خلاصه که بی نهایت فتوای به قوتی هست، فتوای مذهبی هست. باز همین فتوا در حواشیش مجموعه الفتوا گفتگی باز فتوای دارد. همون حضرت میگوید اگر کدام صدقه را که شما نام گذاشتین، مثل 7 گفتین، 3 بیگش گفتین، 40 گفتین یا سالش گفتین، از ثوابش محروم میشین. شما نام نگذارین، بلکه اگر دست شما میرسد خیر احسان هیچ کس راهش بستگی نیست. دستت میرسد مرحمت، لکن دستت نمیرسد. رسول اکرم گفت است لا اشتری شیئا لیس عندی ثمنه، نمیخرم چیزی مادامی که در جیب من پول نباشد. مقصد که من پول ندارم، قرض کرده خیر احسان نمیکنم، پنجشنبگی نمیکنم، سری سال نمیکنم، مادامی که قوت من نرسد. قوت شما نمیرسد خیر احسان کنین، در نزد خدا شما ثواب نمیگیرین، بلکه شما گناهگار میشین، زیرا حق فرزندای خودتان را چیکار کردین؟ پایمال کردین. از این خاطر اسلام ما و شما بدنام نکنین. اسلام ما و شما را مجبور نمیکند. همون خدایی که خالق همه شماست بر شما میگوید لا یکلف الله نفسا الا وسعها، هیچ بنده ما از قوتش زیاد تکلیف نمیتون، قدر قوتش. خدا حال همه ما و شما را میداند. از این خاطر از حالمان، از همان کرپه که داریم، از او زیادتر پامان دراز نکنیم. السلام علیکم برادر محترم داملا میرزا. بعد سلام یک دو سوالی دارم و میخواهم که این سوالها رو شما در نماز روز جمعه تحلیل کنید. مردی که بیراهگردی زنش را میداند، یعنی با مرد بیگانه ملاقات دارد، ва ин мард ягон чора намебинад. Зиндагӣ ҳаминро аз рӯи шариат дуруст аст? Албатта, дуруст нест. Зане ки бе иҷозати шавҳар аз хона берун мешавад, дар маломати Худо ва малоикаҳои Худо мемонад. Вақте агарчи хонаи падараш меравад, агарчи хона ягон наздиктарини одамаш меравад, вақте иҷозати шавҳар набошад, вақте ки агар он зан боз ба мардҳои бегона дастдарозӣ кунаду боз ба ин шавҳар зиндагӣ кунад, ин зиндагӣ зиндагӣ ҳаром аст ва ин мард даюс аст. الديوث لا يدخل الجنة ولو كان معه صلاة و صوم. Пайғамбар мегӯяд: даюс дохили ҷаннат намешавад, агарчанде ки намози рӯзаи бисёрам ки дошта бошад. Албатта, марде ки агар пеши роҳи зани хича гирифта натонад, вақте марде ки агар ҳукми ӯ дар занаш нагзарад, марде ки агар боз медонад, ки зани ӯ ин чунин фоҳиша аст, бо ӯ зиндагӣ мекунад, ин даюс аст. Зане ки бо чунин корҳои ношоям даст зада ва баъд ба чизҳое ки барои ҳар як инсон муқаддасанд қасам мехӯрад, мисли Қуръон, Худо, сеюм ба фарзандҳои худ, оқибати ин чунин ин зан оқибат ҳам надорад. Вақте зане ки худ бадкирдор бошаду баъдан боз қасам ба ин чизҳои муқаддас бихӯрад, барои мову шумо ин Қуръон муқаддас аст, барои зани фоҳиша Қуръону Худову масҷид ҳеҷ қадре надорад. Барои ҳамин ин оқибат ҳам надоранд. Охир оқибати ино барои худ ино маълум аст худаш. Илтимос, домлои муҳтарам, ҳамин мактубҳоро. Ассалому алайкум, домлои азиз. Ояти يخرج من بين الصلب والترائب ро тарҷума мекардед, мухлисони шумо. Дар сураи Ториқ ояте ҳаст: يخرج من بين الصلب والترائب. Яъне Худованд чӣ мегӯяд? Хилқати инсона мегӯяд. Инсон, мегӯяд, хориҷ инсона пайдоишаш аз обе ки аз пушти одам ва аз байни ду синаи модар ҷудо мешавад, аз ҳамин пайдоиши ҳазрат, пайдоиши одам аз ҳаминҳо сурат мегирад. Яъне мақсад аз сулб ва тароиб, модоме ки муфассирон мегӯянд, мақсад ин нест, ки дар ҳамин пушти инсон ягон халтачае бошад, ки ҳамон об дар дохили ҳамон халтача бошад ва вақте шаҳвати мард ки кушода шид, ҳамон об рост аз пушт ҳуй хӯраду рафта дар раҳми модар дохил шавад. Ин чунин нест, мегӯяд, балки модоми Худо сулб гуфт, яъне пушт гуфт, ё тароиб гуфт, байни қафаси зана, синаи қафаси зана вақти Худо зикр кард, мақсад кулли бадана дар назар дорад. Яъне об, обе ки аз мард ва зан якҷо мешаванд, инҳо аз тамоми бадан ҳастанд. Ина мақсад ин аст. Барои ҳамин муфассалтар агар барои касе лозим бошад, боз омада муроҷиат кунед, иншоалло ҷавоб мегӯем. Ассалому алайкум, домлои муҳтарам. Баъзе шахсон мегӯянд, ки гуноҳ мекунанд, баъд мегӯянд, ки ин гуноҳро Худо дар тақдири мо навиштааст. Бигӯед, ки гуноҳ аз кадом ҷониб аст? Саволи дуюм: нӯшидани квас мумкин аст ё на? Саволи сеюм: чизҳое ки масткунанда ҳаст, ҳаром аст. Шири асп ҳам маст мекунад, оё ҳаром аст? Чорум: гӯшти ҷайра ҳаром аст, дар касалӣ хӯрдан мумкин аст ё на? Чор савол доранд, мумкин ба ҳамин анҷом метем. Якум: гӯшти ҷайра ҳаром аст, хӯрдани ӯ ҳаром аст. Алалхусус модарҳое ки гапи маро мешунаванд, бо диққат гӯш кунед. Расули акрам мегӯяд: إن الله لم يجعل شفاءكم فيما حرم عليكم. Худованд шифои ҳеҷ кадоми шуморо дар моли ҳаром ҷудо кардагӣ нест. Аз ҳаром шумо шифо намеёбем. Пайғамбари шумо барои шумо хабар додиста: ҳеҷ чизе ки ҳаром аст, хо хирс аст, хо ҷайра аст, хо сағир аст, хо самбақа аст, яъне инҳо имрӯз дар мо шумо давоӣ шудагӣ ҳастанд, инҳо ҳамаш ҳаром ҳастанд. Худованд бар инҳо барои шумо шифо гуфтагӣ нест, мегӯяд. Аз ин хотир сагам ҳатто истифода мекунанд. Магар фуқаҳои мову шумо, уламои мову шумо гуфтанд: агар тамоми ҳалол кардаи Худоро истифода кун, ҳама доруҳое ки ҳаст, имрӯз Худоро шукр, тибби мову шумо пеш рафтааст, тамоми дору, тамоми табибои хубе ҳаст, ки тамоми касалӣ қариб даво дорад. Шарт нест, ки ҳамин дарҳол ту хунукит зада ё рӯғани хирс ё ки мисол рӯғани сағир бихӯрӣ. На, балки ту ин ҳалол кардаҳои Худоро истифода кун. Аз ҳалол кардаҳои Худо ки истифода кардӣ, шифо надидӣ, баъдан ягон шахсе Табиби ҳозиқ бошад, яқин бидонад, ки ҳамин гӯшти ҷайра дар ҳамин касали ту фоида дорад, ана он сурата барои ту ҷоиз мешавад. Баъди ҳалол кардаҳои Худоро ҳамаша истифода кардан, як якбора ба ҳаром кардаи Худо даста назан, ки албатта гунаҳгор мешавӣ. Чизҳое ки масткунанда ҳастанд, мисли, мега, шири асп. Шири асп маст намекунад, агар мастам ки кунад, ин ҳаром нест. Нӯшидани квас ҳалол аст. Квас ин дараҷа надорад, квас ин масткунандаам нест. Ана пиво ки дараҷа дорад, ҳаром аст. Мисол, одаме ки агар пивара менӯшад, агар, мисол бигем, ним сателшам ки агар мастит кунад, як қатрашам ҳаром аст. Лекин квас масткунанда нест. Ва ин саволи бологие кардан, ман мухтасаран ҷавоб мегӯм. Саволе ки кардан, ки баъзе инсонҳо гуноҳ мекунанд ва боз мегӯянд, ки Худованд дар тақдири ман кашидааст. Яъне гуноҳ аз ҷониби ки аст? Оё аз Худо аст ё аз ҷониби ман аст? Ин бо боби тақдир аст. Тақдир бисёр як масъалаи муҳиме ҳаст, ки шояд ки ақли мову шумо бар ин нагирад. Ҳатто вақте ки ҳазрати Умар, мегӯяд, ба мулки Шом рафт, дар Шом касали обпартояк буд. Ҳазрати Умар дохили мулки Шом нашуд. Мардум гуфтанд: «Ай Умар,